Ассалому алайкум, подписчикои азиз, ҳама каса хубе, нағзен? Духтаро, и киртора хушрӯгиша бинен, аҷоибот, фасон, королевский бамбукҳои якум сорт, качество бомба. И хеле кирта да ягон ҷо набуд, якум ман навор кардагим. И дизайн нав омадагиай. Дар 300 сомон материал харида, дар 400 сомон дузонда, заҳмат накашен, як моҳ ждать накунед. Киртои тайёра ба 550 сомон харидорӣ кунед. Хушрӯгишона диден, духтаро? Аҷоибот, фасонанд. Ира бин, духтаро, бовар кунед, шоки ки як 550 сомон киртаи хушрӯгирӣ. Размерои калон ҳастай, размеро ай МК сар мешад то 54, 56 доранд. 550 сомон, доставкаам дора савдогар. Мағозаи Зебо, дуюм дарвоза, якум блок, магазинои шаги, магазини 100, магазини 110 будай. Духтаро, нигоҳ кардам мағозаро, ба вайша гуфтум суроғаша. Хушрӯгира бинен, и киртора фасониша бинен. Ина, духтаро, дарахти кирта, баъд ина украшениш дар пешиш, глакош, хушрӯгишта гап надорам. Киртара 550 сомон. Каселе ки анам хеле бархатои королевский, дубайский фасон дар корай, метавонед аямҷа харидорӣ кунед. На се расцветка дора, 550 сомонай. Барои муҳтарам, барои шумо куртои скромный вариант овардагем. И хушрӯгира бинен, 550 сомон, турецкий платьё, материалошон бамбукҳои королевский, якум сорти, чанг намегирифтагӣ, качествоаш бомба, аҷоибот, хушрӯ. 550 сомон да, духтаро, куртаи тайёр мехаред. 300 сомон материал харида, 200, 300 сомон гада дузонда, як моҳи дигар ждать намекунем. Куртора меем, дарав мехарем, мепӯшем, рост тарафи тӯйхона. Духтарако, боз ай грандиозный акция қафон намонен. Дар мағозаи апай Зебо якта кирта мехарен, то 1500 сомона фарқ дар, сета киртаи 500 сомона мехарен, сета, дута киртаи 550 сомона мехарен, якта теди ё ин ки якта двойка, ё ин ки якта платья туҳфа мегиранд. Дар иҷа, духтарако, борои арзонам, вариантҳои арзонам доранд: платья, двойка, тройка, баъд абайёҳои фасоншон ҳастай. Хулоса, ҳама намуди выбора доранд. То 1500 сомон харидорӣ мекунанд, ё ки якта теди, ё ки якта двойка, ё ин ки якта платья туҳфа мегиред. Масалан, ай киртои 550 сомона якта мехаранд, якта 350 сомона теди туҳфа мешавад. Успеть кунед, наличие борошон ҳозира шуда ҳастай. И хеле акция дар ягон ҷо набуд ва намешавад, шитоб кунед.